номус аз ҳуқуқҳои фитриест ки дахлнопазир аст. вақте ба номуси шахс таҷовуз мекунанд, ҷиноят муқобили озодии ҷинсӣ ва дахлнопазирии ҷинсӣ мебошад. ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд як нафар зан муроҷиат мекунад ки тахминан соати 21:30 санаи 13 июл духтари ноболиғи 12-солааш маъюби гурӯҳи 2 аз назорати ӯ дур монда гум шудааст. дар асоси ин муроҷиат чорабиниҳои дахдори оперативӣ гузаронида шуда, худи ҳамон рӯз амали нописанди ду ҷавони ҳайвонсиратро милитсия ошкор намуд. шаҳрванд Тоҷибоев Даврон Дадобоевич соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд ки қаблан соли 2014 бо моддаи 237 кодекси ҷиноятӣ суд шудааст, дар кӯчаи Исмоили Сомонии шаҳри Хуҷанд дар ҳолати мастӣ қарор дошта, аз сустақлӣ ва оҷизии ноболиғ истифода бурда, бо роҳи фиреб ӯро ба боми бинои кӯҳнаи аз истифода мондаи рақами 104 воқеъ дар кӯчаи Гагарин оварда ноҷавонмардӣ ва бадахлоқии худро собит намуда, бо истифодаи зӯроварӣ ба номусаш таҷовуз ва ҳаракатҳои шаҳвонӣ намудааст. сипас гумонбаршуда Тоҷибоев баъди қонеъ кардани нафси шаҳвонии худ дидаву дониста ки духтар дар баробари ноболиғ будан сустақл ва маъюб аст, рафиқи худ Шарипов Иброҳим Икромович соли таваллудаш 1994 сокини шаҳри Хуҷандро барои ҳамхобагӣ бо духтарчаи оҷиз даъват кардааст. Иброҳим Шарипов ки қаблан соли 2014 бо моддаи 141 кодекси ҷиноятӣ алоқаи ҷинсӣ ба шахсе ки ба синни 16-солагӣ нарасидааст суд шуда бошад ҳам, боз ба рафиқаш пайравӣ намуда, нотавонии ноболиғро эътибор надода, бо роҳҳои ғайри анъанавӣ талаботи шаҳвонияшро қонеъ кардааст. аз рӯи ҳодиса бо моддаи 138 кодекси ҷиноятӣ таҷовуз ба номус парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида гумонбарон дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. ин ҷавонони бадахлоқ дар баробари поймол кардани қадр ва номус, саломатии ҷисмонӣ ва равонии ноболиғро зери хатар гузоштанд. акнун онҳоро сангинтарин ҷазо интизор аст.